салом алейкум дӯстони азиз, имрӯз 6 октябри соли 2025 шашума шаваш рӯзаш не қарор дорем дар бозори Гипразим. ҳозир нарху навои ангурро мепурсем. бачаҷон, ҳамин ангури президенти нави аъло чанд пул ай? 13 сум. Ман ҳамин ангур 13 сум будааст дар оптови инҷа. Ман оптовида 13 сум дар Гипразим. ангури беҳтарин. Инаш мерс, а? мерсаш чанд пул бачам? 9 сум. ин ки сиё, ҳусайни сиё чанд пул? 9 сум. ай президенти 13 сум буд. як ҷаҳон ташаккур, ба шумо муваффақият. ҳамин ҳусайниё чанд пул ай? номи шумо чӣ буд? номи ман Искандар буд. Искандар ака. раҳмат. чанд пул буд бачам ҳусайниё? Ҳусайниё 8 сом. 8 сомон. ҳамдӯрон азиз, мана ҳусайни пеши бозор дар бозори Гипразим 8 сомон. беҳтарин мана шабона бебед. ино оптом мефурӯшад, на ака? килоаки инҷа нест. Мана инҷа оптом будааст. тағораш қатъ мефурӯшад 8 сомон. ани президенти чанд пул бачам? Президент 20 сом. 20 сомон? инҷа бо қиматтар будааст. ани ҳусайни сиё чанд пул? Лаба. ҳусайни сиё чанд пул? 10 сом. ҳамдӯрон азиз, ин вобаста аз вай будааст, аз вобаста аз сифаташа нарх. мана онҷа мо дидем президенти мана маникюр фингери 13 сом, ин 20 сом, яъне ки ин бо хушутар. дуруст? бале. дудаҷои анори куҷой? Ӯзбекистон чанд пул килош? анори зур будааст. себи золотои куҷое бачаҷон? хитой чанд пул? 30 сомон. ин тоҷики худмон? 17 сом. нархои бениҳоят нақс. инҷа оптама ёки килоаки? килоаки. бачаҷон, ин шоҳона чанд пул? ака даврон, шоҳона чанд пул ай? шоҳона 10 сом шоҳона. ин маникюр фингер чи? президенти 12 сом. сафед чи? 10 сом. мана ҳамдёрон азиз, нархои оптом Гипразим. мана бисёр мегуфтам ки ту қимат гап мезани, Гипразим гап зан. мана ин шоҳонаҳо да. шоҳона чанд пул гуфти бачаҷон? 10 сом. 10 сом. мана нархи беҳтарин. мерседес чанд пул ин хушрӯй? Даҳи буд тамом кардем. тамом кардем даҳи буд. ба шумо муваффақият ҷура. помидор 6 сум будааст. помидор 6 сум будааст. болгари чанд пул апа? чанд? 8 сум. болгари 8 сум, помидор 6 сум. дар ин бозор аз ҳама чӣ бисёр? ангур бисёр. ҳамеша бурӯз бинеда, ҳама ҷо пур аз ангур аст. ҳама пур аз ангур аст. бибинед, пур аз ангур ҳама. се намуд ангур асосан. мерс. дударҷон, мерси шумо чанд пул? 10 сом аҷма. ин буши сорт будааст-ку, а? виш сор. ҳусайни чи? Вай арзон шай. чанд пул шад? 6.5 сом. 6.5 сомон. ана ҳамдӯрон. президенти чанд пул ҷура? президенти чанд пул ака? 15 сомон маникюр фингер. ани як ангури дига дидем, бинем кани ин навша ман нав дисодам. ака, ин кадом сорт ай? ҳамдӯрон. Ҷавонона хестағо парамзар ман васти капида. ҳамин чӣ сорт ай? номуш? Шоҳона. ин дубараш ай? чанд пул ай? 5 сум шоҳона дуюм сорт. мана марҳамат Гипразим биёе харидорӣ кунем. мана ангуру арзон. чанд пул ин ҳусайни зур? 7 сом. 7 сум. ӯзайни пеш бозор бинед чӣ хушрӯе. Исмоил чанд бена? мана соҳиби чӣ ном дора? Ҳоҷи Аким. ҳоҷи Аким. шумо да омади кор ҷураҷон. ин чанд пул ин? ин 9 сом. ну ин беҳтарин, а? ин ҳусайни сиёҳ. мана ҳамдёрон азиз, биед Гипразим ҳоҷи Акима харидор кунед, ёфта биед. иншам нишон тем ҳамсоя. ана ҳамсоя ҷура. номи шумо чи? Алиҷон. шумо ҳамаи Турсунзуда? ана бачаҳои раҳмат. ана ҳама аз Турсунзуда орда, ҳама пуркадагӣ. дар паноҳи худо бошед.